Ассалому алайкум. Ина карантин, ина инҷо ховем, шиштем, короче, кор нестай. Инами вагоно пурри одамай. Ҳамашда, короче, 6, 5, 4 нафари одамай. Ина и параш я парая. Усунда бо ҳаста. Кор нестай, сим нестай. Ина ҳамҷо пурри одамай. Инами вагоно пулни одамай. Ина ягон кор нестай, ҳама карантин. Ина иҷаям пурри битовка пурри одамай, ҳамаш, короче, 6 нафари, каму камаш 4 нафари шиштагиай. Кор нестай. Дар Тоҷикистон боша ин нарх навора паталог кардагианд. Илтимос мекунем, ки чораи ҳамонора бибинанд, бубинем, ки вазъият беҳад вазминай. Ин ҳаминҷо пурри одамай. Мардум дар кор нестай, дар Россия карантинай. Ина пул ай куҷо мегиранд мардум? Ҳама ин ҳаминҷа шиштагиай, кор пор нестай. Я лимча овард, я 240 сомон шида. Гуфтагӣ буданд, ки ай 195 боло намешавад. Чора мебинем, ку чора? Ягон намуди чора надидем мо. Илтимос мекунем, ки чораи амнора бубинанд, нарх навора паст кунанд.